Як ҷоя тамошо мекунем ва дидан мекунем ва ҳаловат мебарем. Ин қалъаро дидед? Ина Балҷувон. Ина дар гунбази Балҷувонем ина. Ина Балҷувон. Инҷа майдони варзишишай. Ина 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 бародарон. Ина махсусай Балҷувон. Ина ин пеш қалъа даем. Хеле тарафаш тарафи ақиб шад. Шода шавад чӣ қадар базеб шавад. Ина дуюм хонаш. Дуюм хонаш омадем. Салому дуруди бепоён ба кулли ҳамватанон, ба кулли форсзабонони рӯи дунё. Моҳи шарифи Рамазон ба ҳамат муборак бошад. Махсус барои моҳи шарифи Рамазон шумо дар хона нишаста тамошо кунеду ҳаловат бубаред. Айни ҳол дар Балҷувон қарор дорем. Инҷа қалъаи амири Балҷувон. Як ҷоя тамошо мекунем ва дидан мекунем ва ҳаловат мебарем. Ин қалъаро дидед? Як ҷоя дуруш медурем тамошо мекунем, лекин инҷа як ҷоя аст ки ҷои тамошогоҳ. Ана тамоми Балҷувон дар поёни пои мо. Уҷа майдони варзишӣ. Ина бародаро Балҷувонро тамошо кунед. Ина Балҷувон. Инҷа майдони варзишишай. Ина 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 бародаро. Ина Балҷувон. Ина қалъа. Дӯстам, дӯстам. Тамошо ки ҳаловат бар. Ана як ҷой анам боло мебурем, анам дари гунбазиёр як хабар мегирем. Чӣ гуфтем? Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Ана ин тарафи Балҷувон бо. Ана Балҷувона. Ина ин тараф. Оп. Инҷа да Балҷувон навистагия ина. Балҷувон. Ина қалъа. Як ҷой мерем, ин дар маҳкам буда, ав дар медорем. Пурсупос кардем, ӯ дар ӯ дари ӯ тарафанги ҳуяй гуфтанд. Қалъаро бинед. Ҳаловат мебарем. Ина бародарои азиз, ҳола кор рафта истодааст, кор. Дар қалъа кор рафта истодааст. Моли ба сабут нарасида, рости гап кор рафта истода. Мо як омадем, моҳи шарифи Рамазон як омадем тамошо, кор рафта истода. Инҷа бисёр бисёр бародарои аз вилояти Суғд, аз Хуҷанди бостонӣ дар инҷа ҳузур доранд. Бисёр мардҳои пурҳунаранд. Дастотон аҳ дарда набина, Худованди бузург дар куҷое бошад, Худо нигаҳбонтон бошад. Мардуми вилояти Суғд зинда ва сарбаланд бошад. Зинда бошад. Ин ҳунарро бинед, ин кандакориро бинед. Ҳоли кор рафта истода, ира бинед. Инҷа ҳоли кор ай. Эй неким бовар ки дараҷаи олӣ. Хоб кандакориҳоша дидем дарна. Як як мерем дидан мекунем бо ира. Ира би ира. Кор рафта истода, кор. Ин ака кушода шавад чӣ қадар базеб шавад. Ина дуюм хонаш. Дуюм хонаш омадем. Ира бинед. Стумоша бинед, акал стумош маҳкам кардага, ин хеле маҳкам ки чӯя ина. Ина. Ин дуюм хонаш бо. Варка дараҷаи олӣ. Ана омадем сеюм. Ана инҷа сеюм хонаш меган. Ана. Ана гунбазӣ. Инҷа раҳи фуромад дора. Ана. Ана чӣ хеле гуфтем, анам гунбазиҳо мерем, як ҷой мерем гунбазӣ. Салому алайкум. Ин таяра. Эй гап не, зинда бош, додарам, зинда бош. На мардуми рамазонӣ тамошо кунед ва ҳаловат мебаред. Хеле ремонт рафта истода, ки кор айозӣ. Кору бор сахт дурун рафта истода. Кору бор айозӣ, ремонт рафта истода, ремонт. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Ана баландиҳо ҳавои тоза дорад. Ана ҷурам, диди гунбазира. Дар ин гунбазӣ омадем. Хоб. بسم الله الرحمن الرحیم. حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. تارش آمدیم. بسم الله یا بسم الله. اینا دوستان عزیز، اینا تماشا کنید، حلاوت ببرید. ما دعاگوییم که بنا گرفتگی ما با شما پسند بیاید. و اینا بلجوان، اینا در گنبز بلجوان، اینا خب خیلی درونش تماشا کردید. باقی سربلند و خانواد باشه. خداوند نگهبانی هممون. همین کم کم بپوش در رو هست. واسه از بلجوان، واسه از بلجوان میگم شوخیشی واسه بود که آخی همون هم هستن. قلعه امیری بلجوان بوده که قلعه‌اش. من میگم واسه غذاست امروز، دل مبتلاست امروز، غوغای روزی محشر در فقیراست امروز. همه کودکیام در خواندگیام. بعد بلجوان جای تماشا، جای بهترین. نه حافظامون شاعرامون شعر نویسیدن کو بلجوان سبز از آره سبز از بی بهارم. اینا بهار بلجوان. اینا مخصوص های بلجوان. اینا این پیش قلعه ده. خیلی طرفش طرفی عقیب شد، طرفی پشت قلعه. اینا طرفی بر قلعه نگاه کنید که بلجوان در زیر پاد میتوانی. و اینا دیده قلعه را حرکت کاکا، حرکت قلعه. حالی این حال تعمیر رفته ایستاده است. انشالله که خدا کنه با نقش شویش بیاییم و با حضور تماشا کنیم و حلاوت ببریم. اینا خب این یاش چی باشه؟ رنگ چوم تو نه کمی چوم نیست. چی باشه؟ این یگام وقت بر ریمون کردگیان خلاصه خیلی نمیدونیم. من آماده این پیشش. اینا این تمی میری. اینا برادرها همین تکی میدرویی این قلعه بالا دا میمونه. اینو درنی بلجوان خودش، این پیشوای ملت مون به نهایت بزیب. اینا خشرو کدگی رایونه که خشرو، رایونه که همه طرفه بزیبک. اینا بلجوان. کسی که بلجوان در طرفای غریبی باشه نه تماشا کنی. اینا یعنی مردک درخشینونی آبادی پیشروی آبادی. خیلی پناه هم به خدا. اینو ما هم ایران میبرویم. اینا این سویتافور زلیونی های. اینا برادرو بازم آبادی رفته ایستاده است در بلجوان. خدا نگهبانی آمد. تاجیکستان به پیش.